Марама, Салом алейкум, тага мумкина? биё ҷиям. Бовар ки тага ҳам як проблема аст. Мо чӣ проблема дорем? Яду сумак дар кор охи бирем хати бачаҳо дам бигирем охи. Чанда даромади ҷиям? 25 да тага. Гуфтагӣ барем имрӯз модарат занг зад. Уна бипарам зангири занг дадам. Ҳа охи, дар 25 даромадӣ кай зан мегирӣ ту? Ай ҳами духтарои ҳами озираку дилам мондагия вақт. Ҳамин духтари созам мондагия. Барои чӣ? Охи эфирои инстаграма мебинӣ, эфири Бигалаева мебинӣ. Хел биё мо уснуша нагум тага. Оҷиям, мардони поку дар ин фикру ақида нестанд. Мо ақида бо мардони нопок шудем. Не охи, мардони пок ба гуфтаи худованд боварӣ доранд. Ба кадом гуфтааст? ба ана ҳамоне ки гуфтааст ки мардони пок барои занҳои пок, занҳои пок барои мардони пок. Пок гард то пок насибат гардад. фаҳмидӣ ҷони таго? فهمت تمام. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين